ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар шаҳри Исор, маркази шаҳраки Шарорада ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникуми шаҳри Душанбе, дар ин ҷо мактаб аст ва ин бошад бозори марказии Шарора. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз аз тарафи бозор ва ба мана ҳамин маҳалла медароем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага мебошад бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хонара мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 290 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат, авваломона шурӯъ мекунем. ин даромадгоҳи хона бошад. роҳ раваз дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона ва ҳамом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона ва ҳамом дӯстони азиз, система вентилятсия дорад, кор мекунад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ин ошхона фишори обам баланд аст. ҳама трезои хона панҷара кардагӣ. ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед, хона бо таъмири зебо таъмин аст. хона дар маркази шаҳраки Шарора ҷойгир мебошад дӯстони азиз. дар шаҳри Исор дохил аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ мебошад ва дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. бозорчаи худи Шарора, мактаб, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. якчандта мактаб аст дар наздикиаш, масҷидам ҳаст. хулас инфраструктураи хуб мебошад. ва ба ҳамин аввал мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.